Давлати Тоҷикистонро ҷаҳонро аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо азён мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмататон ҳастам. Салом. Нахуст муруре дорем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 19 март. раиси Маҷлиси Миллӣ Муҳаммад Убайдуллоев фаъолияти панҷсолаи палатаи болоии парлумони Тоҷикистонро ҷамъбаст кард. Додситонии кулли Тоҷикистон мегӯяд барои боздошти Муҳиддин Кабирӣ бо кишварҳои иттиҳоди Аврупо гуфтушунӣ доранд. Ва паёмади коронавирус низшавии марҷумак ва ё худ гречка аз мағозаҳои Русия далели буҳрон дар ин кишвар будааст. ҳар гоҳе ки дар бозор таҳлукае пайдо мешавад, марҷумак аввалин қурбонии он аст. имрӯз Маҷлиси Миллӣ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон иҷлосияи ниҳоии худро баргузор кард. раиси маҷлис Муҳаммад Убайдуллоев фаъолияти панҷсолаи палатаи болоии парлумонро ҷамъбаст ва баҳогузорӣ намуд. иҷлосияи навбатӣ аз он хотир боиси таваҷҷӯҳ буд ки ба эҳтимоли зиёд Муҳаммад Убайдуллоев аз раҳбарии Маҷлиси Миллӣ канор хоҳад рафт. Убайдуллоев аз замони таъсиси ин палатаи парлумон, яъне 20 соли ахир, раисии онро бардошт дошт. Ба Радиои Суфӣ ва Алишер Зарифӣ мегӯянд, дар ҷаласаи имрӯза масъалаи коронавирус ҳам матраҳ шудааст. ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистонро Муҳаммад Убайдуллоев бо таъкиди худдорӣ аз салому оғӯш кардан ба хотири коронавирус оғоз кард. раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон таъкид кард ки бояд ҳар нафар қоидаҳои оддитарини беҳдоштӣ ки аз сӯи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ тавсия шудааст, бояд иҷро кард, то аз сирояти коронавирус эмин монд. дар ҷаласаи ниҳоӣ ки Додситонии кул гузориши солонаи худро ироа мекард, гуфт мақомоти Тоҷикистон 6 шаҳрванди кишварро ки рӯзи 15 март тавассути хатсайри Истанбул Тошканд аз хориҷ ба ватан омадаанд, ба карантин фиристодаанд. дар ин ҳавопаймо гирифтории як шаҳрванди Узбекистон ба коронавирус собит шуда буд. бо хатсайри Истанбул Ташкент 10 шаҳрванди мо ба Ташкент меояд. дар он самолёт якта шаҳрванди Узбекистон бо коронавирус ошкор карда мешавад. аз ҳамин 10 шаҳрванди мо 6 таша аллакай муайян кардем, ба карантин фиристондем. ҳоб ҳозир шахсияти 4 нафари дигар муайян карда шуда истодааст. ба нисбати онҳо мо чораҳои карантинӣ меандешем. Додситонии кул дар ироаи гузориши солонаи худ дар назди аъзои Маҷлиси Миллӣ гуфт, дар робита ба пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус бо Вазорати тандурустӣ ҳамкории қавиро ба роҳ мондаанд. айни ҳол аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 10 нуқтаҳои карантинӣ ташкил карда шуд, ки то санаи 16 марти соли ҷорӣ 1599 шаҳрвандони аз минтақаҳои осебпазири хориҷа ба ҷумҳурӣ ворид гардида ва муоинаи эпидемиологӣ фаро гирифта, 1264 нафари онҳо бинобар солим будан рухсат ва боқимонда 335 нафар таҳти назорат қарор доранд. аммо ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон бо чунин хабарҳои начандон хуш ба поён нарасид. Муҳаммад Убайдуллоев пас аз гузориши кори панҷсолаи ниҳодаш бо қаноатмандӣ аз кори онҳо ба чанд нафар ифтихорнома тақдим кард ва дар ҳамин ҳолат гуфт, тавсияҳои Созмони ҷаҳонии беҳдоштиро дар робита ба коронавирус риоят кардан намешавад. дар Тоҷикистон то ба ҳол ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст, аммо таи рӯзҳои гузашта мақомоти Узбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон, ҳамсояҳои наздиктарини Тоҷикистон, аз чанд ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар ин кишварҳо хабар доданд. ба Радиои Суфӣ гузориш медод. Додситонии кулли Тоҷикистон зимни ҳисобот дар иҷлосия гуфт, ки Тоҷикистон барои боздошт ва истирдоди Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ва аъзои дигари ин ҳизб бо кишварҳои узви иттиҳоди Аврупо гуфтушунӣ доранд. дар давраи ҳисоботӣ оиди истирдоди ҷинояткорон ба мақомоти дахлдори кишварҳои хориҷӣ 139 дархост ирсол ва 69 нафар ҷинояткорон ба ҷумҳурӣ истирдод карда шуданд. айни замон вобаста ба дастгир ва истирдоди роҳбарон ва аъзоёни ҳизби террористии наҳзати Ислом Кабирӣ ва дигар аъзоёни ин ҳизб ба мақомоти дахлдори давлатҳои иттиҳоди Аврупо ва давлатҳои будубоши онҳо корҳои ҳамарӯза идома доранд. дар айни замон Муҳиддин Кабирӣ дар вокуниш ба ин ҳарфҳои Додситонии кулли Тоҷикистон гуфт, аз муроҷиат ва музокирот дар нисбати боздошт ва истирдодаш хабар дорад.
این گونه دعواها که گاه گاه صدا می‌آید این بیشتر به خاطر کار نشان دادن است، به خاطر آنکه گویا در این سمت کار کرده ایستادند ولی عملا خودشون هم میدونن که در این سمت نمیتونن پیشروی داشته باشن. اگر میتوانستند در همون ملاقات روبرو در ژنو که در یک تالار با پروکورور گنرالی نشسته بودیم در اونجا کاری انجام میدادند. муҳиддин кабирӣ раиси ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ аз баҳори соли 2015 дар хориҷ аз кишвар қарор дорад. додгоҳи олии тоҷикистон соли 2018 ӯро ғоибона ба муддати тӯлонии зиндон маҳкум кард. мақомот ӯро ба ташкили иттиҳоди ҷиноӣ, куштор, исьёни мусаллаҳона ва ҷиноятҳои дигар гунаҳкор донистанд. 2 соли пеш интерпол ё полиси байналмилалӣ номи муҳиддин кабириро аз феҳристи афроде ки шадидан ҷустуҷӯ мешаванд берун кард. додгоҳи шаҳри Москав дирӯз ҳукми 2 ташкилкунандаи занозании хунин дар қабристони Хованскро содир намуд. Кумитаи тафтишотии Русия мегӯяд Георгий Макарев, раҳбари созмони Миллали Солим, ба 3 солу 9 моҳ ва ширкатдори дигари муноқиша Шоҳмаҳмад Шабткураев ба 2 солу 2 моҳи зиндон маҳкум гардиданд. Тафтишот муайян кардааст, ки Макарев дар ташкили занозанӣ даст дошта, Шабткураев барои берун кардани муҳоҷирони тоҷик аз қабристон ҷалб шудааст. Муноқишаи қабристони Хованск моҳи майи соли 2016 ба амал омада буд. дар натиҷаи занозанӣ ва тирпаронӣ 3 зодаи Тоҷикистон ба ҳалокат расиданд. беш аз 30 тани дигар маҷрӯҳ шуданд. дар робита ба ин ҳодиса 26 нафарро муттаҳам карданд. то имрӯз 24 тани онҳо ба муҳлатҳои гуногун зиндонӣ шуда, 2 каси дигар дар пайгарди байналмилалӣ қарор доранд. бинандагони азиз, пагоҳ Наврӯз фаро мерасад ва мо як хушхабаре дорем барои намозгузорони тоҷик ки баъди як огаҳӣ дар поёни барнома хоҳем гуфт. бо мо бимонед. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. бо манъ шудани вуруди хориҷиён ба Русия бинобар тавсияи коронавирус, сафорати Русия дар Тоҷикистон аз шаҳрвандони кишвараш 150 дархост гирифтааст. ҳамаи муроҷиатҳо марбут ба имконияти сафари онҳо аз Тоҷикистон ба Русия будааст. ин дар ҳолест ки то рӯзи гузашта дар ин кишвар беш аз 100 ҳолати гирифторӣ ба вируси COVID-19 сабт шудааст. густариши ин беморӣ марҷумак ва ё худ гречкаро дар фурӯшгоҳҳои Русия камёфт кардааст. ҷузъиёт дар гузориши Искандари Хоҷамирзода. хавфи сирояти коронавирус мардуми Русияро ба захира намудани ғизои мавриди эътимод дар давраҳои буҳронӣ ҷалб намуд. рӯзи чоршанбе пайдо намудани марҷумак ва ё ба забони русӣ гречка дар фурӯшгоҳҳои Москав тақрибан номумкин шуд ва ё дар ҳолатҳои истисноӣ навъҳои гаронтарини он боқӣ монда буд. ба қавли коршиносон ҳаргоҳе ки дар собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва ё Русияи муосир мушкилу буҳроне пеш меояд, русҳо ба захира намудани марҷумак мешитобанд. Дело в том, что вот гречка, она является такой чрезвычайно важной. марҷумак аз маводи муҳими мавриди ниёзи истеъмолкунандагони ватанӣ ба шумор меравад. ҳар гоҳе ки дар бозор таҳлукае пайдо мешавад, марҷумак аввалин қурбони он аст. Мы знаем, возникают какие-то, сказать, тревожные моменты на потребительском рынке. Вот первой жертвой вот этой паники падает именно гречневая крупа. мардуми рус одатан марҷумакро дар об ҷӯшонида ҳамроҳ бо маскаву шир ва ё бо гӯшту навъҳои гуногуни сабзавот истеъмол мекунанд. Гречка нам нужна, это как источник. мо марҷумак ниёз дорем. он сарчашмаи оҳан аст. одам бояд мисли оҳан нирӯманд бошад. аз ин рӯ мардум марҷумак мехаранд то дасту пояшон мисли оҳан бошад. ин аст ки мо ба марҷумак эҳтиёҷ дорем. фурӯшгоҳҳо бояд бештар марҷумак оранд, вале корашон хеле сустар аст. ҳар кас барои 1-2 ҳафта захира дорад. мо набояд исрофкорӣ кунем. баъд ҳамааш партофта мешавад. мо бояд тибқи ниёзмандиямон
خرید کنیم. خبرگزاری‌های روسیه اطلاع می‌دهند که با افزایش خبرها درباره سیرویتی کرونا ویروس در فروشگاه‌های این کشور کمبود مرجمک، شکر و روغن مشاهده می‌شود. در روسیه تا روز چهارشنبه 147 حادثه گرفتاری با کرونا ویروس یا خود بیماری کووید 19 به قید گرفته شد که در مقایسه با کشورهای دیگر اروپایی کم است. روس‌ها در یک سال تخمیناً 440,000 تن مرجمک استعمال می‌کنند و کارشناسان می‌گویند دلیل برای نگرانی وجود ندارد. بر پایه آماری واقعی هیچ سبب برای تهلکه موجود نیست. ما سال روان طبق آماری رسمی 786,000 تن مرجمک جمع آوری کردیم. این مقدار مرجمک خیلی بیشتر از نیاز مردم روسیه است، ولی در دوره‌های نامعینی بسیاری‌ها کوشش می‌کنند که ذخیره کافی غذا در اختیار داشته باشند. اسکندر خوجامرزاده گزارش میداد. بنا به خبر اخیر 22 فوریه یک زن 79 ساله که از چند بیماری دیگر هم رنج میکشیده است در بیمارخانه مسکو از ویروس کرونا فوتیده است. این نخستین قربانی کووید 19 در روسیه می باشد. برمیگردیم به تاجیکستان. دادگاه نویای سینای دوشنبه دیروز دعوای یک نامزد به مقام وکیل مجلس شهر دوشنبه را محاکمه کرد. دولت ҳабибов طلب داشت که نتیجه انتخابات در حوزه رقم 44 نویای سینا از اعتبار ساقط کرده شود. به ادعای او در انتخابات روز 1 مارت در این حوزه تقلب و ساختکاری صورت گرفته نامزد مغلوب وارد مجلس شهری شده است. حکم دادگاه در نسبت این دعوا چگونه بود؟ از سرونوز روح‌الله میشنویم. دادگاه نهایی سینای شهر دوشنبه امروز در یک مرافعه خود عریضه یک نامزد حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان را از حوزه انتخاباتی رقم 44 ناحیه سینا بررسی کرد و давлат ҳабибов иддао дорад ки дар комиссияи ҳавзавии рақами 44 ноҳияи синои пойтахт натиҷаҳои интихоботро тақаллуб карданд ва дар он ҷо се номзаде ки овози бештар гирифта буданд, яке аз онҳо ҳамин давлат ҳабибов буд ва мегӯяд ки дар он ҷо як нафар вакил овозашро гӯё ба нафари дигар додааст ва ӯ бо бештар аз 51% ҳоло вакил таъин шудааст, вале мегӯяд ки он замон ба ӯ ваъда дода буданд ки интихоботи такрорӣ баъд аз 2 ҳафта баргузор мешавад, вале баъдан ба ӯ гуфтанд ки аллакай вакил таъин шудаву ҳеҷ кори дигар карда намешавад. далелое ки ино гуфтанд ҳозир шифоӣ ҳастанд. бояд мо дар ҳалнома бибинем ки чӣ нависта ҳаст ва ба кадом асос онҳо пайваст карда. агар мо бибинем пайвасти муҳлат гузарондан ва нисбати гузарондани муҳлат мо ҳам маълумоте дорем ки дар муҳлати дарковӣ муроҷиат карда ҳастем. дар ин ҳавза 6 нафар барои ворид шудан ба маҷлиси шаҳри душанбе вориди рақобат шуда буданд. ҳама нафарое ки дар интихобот иштирок карданд бисёр нафарои пурнуфуз ба қувват буданд ва қисми зиёди он худпешбар буданд, яъне ки бовари ҳам аз худ доштанд, ҳам аз дастгирии мардуми маҳал доштанд ва аз имкониятоне ки дар оянда тавонанд ба хизмати маҳал ба хизмати мардуми маҳал корҳо пеш баранд. садриддин сафаров намояндаи ваколатдори раиси комиссияи интихобот дар ҳавзаи рақами 44 дар ноҳияи сино холназар ва дар мурофиаи додгоҳӣ гуфт иддаои давлат ҳабибов асос надорад. вай ҳамчунин таъкид кард ки ҳеҷ гоҳ ба ҳабибов дар мавриди баргузории интихоботи такрорӣ ваъда надоданд. интихоботи парлумонӣ ва маҷлисҳои маҳаллӣ дар тоҷикистон 1 марти соли ҷорӣ баргузор шуд ва дар ин интихобот аксари курсиҳоро дар парлумон ва маҷлисҳои маҳаллӣ намояндагони ҳизби ҳокими халқи демократӣ соҳиб шуданд. ҳамкорони мо эътирози давлат ҳабибовро пайгирӣ доранд ва таҳолоти баъдиро дар ин масъала мунтазир мешавем. ва кумитаи дини Тоҷикистон мегӯяд аз субҳи фардо, яъне 20 март дари ҳама масҷидҳои кишвар ба рӯи намозгузорон боз мешавад. шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон рӯзи 5 март бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти коронавирус дари масҷидҳои 5 вақта ва ҷомеъро баста буд. фардо дар ин бора барои шумо бинандагони азиз тафсилот хоҳем дод. ин хабари охири барномаи имрӯз буд. ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. ёдатон наравад, фардо дар навиди бомдодӣ ҳамаи шумо азизонро интизор хоҳем буд. то фардо худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.